фаромӯз эргашев ҳуқуқдони шинохта ва узви гурӯҳи 44 ки тазаввургарони хоруқ барои музокирот бо мақомот ва назорати иҷрои талабҳояшон интихоб карданд, дар мусоҳиба бо Азия Плюс гуфт мақомоти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва сохторҳои қудратӣ дар шарҳи сабабҳои то ҳол барқарор накардани дастрасӣ ба интернет дар ин вилоят гуфтанд, онҳо тарс доранд ки гурӯҳҳои алоҳидаи дар Аврупо мехоҳанд аз вазъи пешомада дар Бадахшон истифода кунанд. мо бо роҳбарони вилоят ва намояндагони сохторҳои қудратӣ ба таври доимӣ мулоқот мекунем. дар мавриди интернет ба мо посух доданд ки вазъ бисёр муташанниҷ аст. барои амин онҳо ҳарос доранд ки гурӯҳҳои алоҳидае ки дар Аврупо ҳастанд вазъро истифода карда мардумро ба низоъҳои нав ташвиқ мекунанд, гуфтааст фаромӯз эргашев. эргашев низ дар воқеъ муташанниҷ будани афзорот тасдиқ кардааст, вале ӯ ба заминаҳои дигари ноамнӣ таъкид кардааст. ӯ аз ҷумла аз он изҳори нигаронӣ кардааст ки мақомот қазияи қатли Гулбидин Зиёбековро ки сабаби эътирозҳои моҳи ноябр дар хоруқ шуд хеле ба кундӣ таҳқиқ мекунанд, вале дар ҳоле ки парвандаҳои ба зидди кормандони мақомоти қудратӣ қариб таҳқиқ намешаванд, парвандаҳо ба зидди сокинонро хеле зуд ташкил мекунанд. вобаста ба дарахтоне ки бурида шуда буданд нисбат ба як ҷавон парванда боз карданд ва он аллакай ба додгоҳ ирсол шудааст. ҳамчунин оло алайҳи ду ҷавони дигар бо иттиҳоми шарикӣ бо Гулбидин Зиёбеков дар будани ёрдамчии додстонӣ парванда боз шудааст. аммо мақомот ҷинояти худи ёрдамчии додстониро ки ҳамроҳ бо Ҳабиб корманди мақомоти дохилӣ мехостанд бо пул шиносномаи қалбакӣ ҷур кунанд баррасӣ намекунанд. раиси собиқи вилоят Ёдгор Файзов дар ин бора дар филми Нерӯи қонун ки сари ҳар вақт ба сифати далел алайҳи бисёриҳо нишон дода мешавад гуфта буд, пас чаро ин филм алайҳи кормандони мақомот истифода намешавад, мегӯяд эргашев. Ёдгор Файзов дар филми мустанади Нерӯи қонун ки мақомоти амнияти таҳия ва нашр карданд, дар ҳақиқат Ҳабиб Маҳмадов як корманди милисаи ноҳияи Рӯшқаларо айбдор мекунад ки барои таҳияи шиносномаи қалбакӣ аз як духтари маҳаллӣ 300 сомонӣ ва як буз гирифта кори ӯро буд кардан натавонистааст ва сипас ин духтарро бо ёрдамчии прокурори ноҳия шинос кардааст. маҳз шикояти ин духтар аз ӯро таҳқиқ кардани ёрдамчии додстонӣ боис шуд ки дар аввали соли 2020 як гурӯҳи ҷавонон аз деҳаи Тавдем Абирзодаро барои чанд соат асир бигиранд ва узрхоҳии ӯро аз мардуми Бадахшон сабт ва дар интернет нашр карданд. Гулбидин Зиёбеков сокини Тавдемро рӯзи 25 ноябр маҳз дар робита ба ҳамин қазия дастгир карданд ва марги ӯ баъди боздошт нуқтаи оғози эътирозҳои хоруқ шуд ки 4 рӯз аз 25 то 28 ноябр давом кард. дар рӯзҳои нооромиҳо дар Бадахшон 3 сокини ин вилоят кушта ва дасти кам 15 тани дигар захмӣ шуданд. эътирозгарон танҳо шоми 28 декабр вақте хона ба хона пароканда шуданд ки мақомот ваъдаи таҳқиқи муштараки қазияи марги Гулбидин Зиёбековро доданд. ба ин мақсад як гурӯҳи махсус иборат аз 20 намояндаи неҳодҳои тафтишотӣ ва 6 намояндаи ҷомеаи шаҳрвандӣ низ ташкил шуд, вале бо гузашти як моҳ ягон нафари гумонбар дар марги Зиёбеков муайян ва дастгир нашудааст.